ин ташаббус дар ҳоле амалӣ шуд ки бинои мазкур ба таъмири капиталӣ ниёз дошт. тибқи иттилои духтурони шӯъбаи бемориҳои сироятии беморхонаи мазкур, таъмири капиталии ошунаи сеюм бо дастгирии сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода Тоҷиддин Ятимов ва мусоидати Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шудааст. Бинои беморхона аз се ошуна иборат буда, ду шӯъба, шӯъбаи бемориҳои сироятии калонсолон ва шӯъбаи бемориҳои сироятии кӯдакона амал мекунад. ошунаи сеюми бино барои шӯъбаи бемориҳои кӯдакона таъмир мегардад. تعمیر همین بیمارخانه سال 2003 شدگی بود. ما از دیگر شعبه به اینجا بگرزندن. از سال 2003 تا همین وقت تعمیر شدگی نبود. من به واسطه با تشبث سردختری بیمارخانه مرکزی شهر ترسوده یتیموف تاجی حکیمویچ من همین سال تعمیری شعبه کسایی بیماری کودکانه سر شد با تشبث سردختر فیلمی تیکای جمهوری ترکا تعمیر از 2 اکتبر سر کردن تا همین روزه قریب 90% کارها به انجام رسیده است تا 20 دکبر انشالله و میسپارن شبیه میسپارن ریمونت کردگه خیلی باید کار سر میکنیم. ҳарчанд ки бинои беморхона соли 2003 таъмири ҷорӣ шуда буд, вале аз солҳои пешин инҷо рӯи таъмири капиталиро надида буд. духтурон ин иқдомро самараи даврони соҳибистиқлолии кишвар маънидод мекунанд. зеро то замони соҳибистиқлолии кишвар шароити ҳуҷраҳои хоби беморон ва роҳравудаҳлези бино фарсуда шуда буд. ҳамакнун тамоми ҳуҷраҳои ошунаи сеюм бо сифати баланд таъмир мегардад. корҳои таъмиру тармими бинои беморхонаи сироятиро ширкати тикои кишвари Туркия бар уҳда гирифтааст. ҳоло бошад устоҳои маҳаллӣ баъд аз рангу бори дохили бино ба насби тирезаву дарҳои ҳуҷраҳо машғуланд. حاضر به 2 شعبه یک جا کار کرده ایستادیم، شعبه کودکان، شعبه کلانسالان در یک شعبه از حسابی تعمیر حسابی تعمیر بدم. اما داخل بنا تعمیر کرده میشه؟ نه راه بیرون فساد بیرون باید تعمیر کردن، راه هم بزیمه گرفتگی تعمیر میکنیم. کریشی تعمیر کردن، فسادی هم بوما، فسادی بیرون فساد کردن. این پدکانی میگود و یا هم میشه تعمیر کردن، پیشتاخ تلویزیون، پیشتاخ دری درآمد، دری برآمد، کارهاشو به نهایت به درجه عالی. بصفت. бояд гуфт ки тамоми масолиҳи сохтмонӣ аз хориҷи кишвар дастрас гардидааст. ҳамаи ҳуҷраҳо ки беш аз 30 ададанд бо системаи гармидиҳӣ ва обу барқи доимӣ пайвастанд. то имрӯз 90% корҳо иҷро шудааст. то охири соли сипаришаванда ошунаи сеюми беморхона пурра аз таъмир мебарояд.